Шанагу. Одам бисёри бачид. бача ҳабашӣ ту надрои дуруе мардак. Бача мотра дайҷа чӣ мегам тари ёрдам кезем агар айтани тама кор бура кадезем. Фильм муштарак эфир драма бина. Хайр не ши тамом. Не ҳамин мо барои фоидаи худаш гуфтем. ка ҳаст. баъзе моментода. Lekin mara xuri doma. Yo mara chikana перебивать каден омад ромад. Баъд чен дилимаш. ашкҳои ман ҳамчун 1-2-3-4 бояд ҳалштаги боша. микрофонро бикушам ба қофили кунам. Sanat nesta chi? ҳастай ку ҳамҷа. Хоб 1-2-3-4-5 бихом баъди ашкҳои мана. Нав то инҷо омади савт ма ютуб гӯш. ашкҳои ман ҳамчу қатраҳои борон қатраҳои боронанд пеши ёрам дан бо ба дама мегум чӯчатари блин ютуб хизая бор тамошо ка чӣ гапа. Хоб салом алейкум братои телеграм, ютуб, ҳама каса. И очередной эфир барои розыгришай предпоследниш, яъне ки суперприз будак. Мо зиёрати хонаи Аллоҳа бояд ки разыграт кунем. ҳоло у нест пешай вай. Чӣ гунае ки шумо медонем, бале гуфтагӣ будем ки розыгриш то охири ҳамин моҳи декабри 2024 давом мекуна. Лекин эфир мемона всё-равно. Медонем шумо пешаи соли нав дига чӣ гап мешава. Я чанд рӯз пешаи соли нав ҳама да тараб турупай успеда мекунӣ. хушомадӣ ози бо даҷа меҳмони дигамон меоям. Мумкина хайра шумо бишношен чеҳраи шинохтаи весмирда. В общем барои чӣ хотир бародаро бо камтараги тараф гузашт. озмун бучидаги абге меша фақат да ҷамъбастиш барои чӣ хотир бучидаги ки мо даҷа доштем бозиҳое ки тақсимоти призҳо мерафт. ҳаминҷа бардамон брат меша меғинҷӣ так и бачаи тира микрофон тира пештар мегирам. короче асосан бигем призора мо тақсим кардем. яъне ки бозии мувофиқи график гузаштеса. призора мо тақсим тоест ки разиград мешид. мисол мегирем буд бозие ки дар видео бояд значок меёфтӣ. у видео аллакай буд шидак мисол гузаштак уже ҳамаи ваё рафтак. фақат суперпризиш мондагия ва предпоследни эфири дигаш. ҳоло ҳам агар одамое ки нав будроянд дар суперприз метавонанд иштирок кунанд. чунки суперпризара розыгриш нагузашта. хуб сар мекунем брат. ҳама омода боша. одамое барои ягон кас агар дар комментарияи ютуб ссилкаи чира пирса ягон админи свободни агар боша ҳамун ссилкара монем. свободни ҳами синатло дига ки синат ҳамиҷай ҳамиҷа ина ки хапай синат не и гуфт ки ман дар раҳм куҷои рафтисам и может зайнит боша. мара мемонӣ ягани ё ту мон ё ки на файзик дар пеш ма ё ки файзик монам.
Не ки отдельный партояш брать ки барои ки карат аҷоида намешде. Асл кора ятшаҷа. Отдельный партояш. хоб вақте да чат мебинӣ заметид мекунӣ ки ягон кас барои виб мепурса канал даромадан чӣ хел даромадан баъдан инамира мепартоя зимат рӯй мекунам даиҷа дута ссилкаи отдельнашон мекунӣ так бам так инаи якум ира мепартой анакоз бояд ига мепартом то не да чати ами эфирда вақти чатда прямоида мепурсанд агар ки пурсидан мепартой баъдан ваалайкум салом Як бор партояш брат ку бибинӣ. ку партои марозӣ так инаи ссилкаи дуюм хай ссилко гуфтагие ки кадомаш кадом калона инаи ссилкаи дуюм так диди шасоза Ёли набуромаде даиҷа. так копия мекунӣ эфир не ютуб о даам чати ютуб и телеграм да ёх чо медонам гум шидес овозо не может быть овоз набояд гум шава брато хоб анамо чати анами инемҷа ку просто опа ку тамом омадагия кор мекуна о вуроди дамат дурустай соза хоб инем хеле чата следи мекунӣ ва мешава холате ки ягон бародар мепурса мисол ссилкаи веб канали ё ки ай ман ё ки ай салом тиҷи вақте ки пурсидан мепартоя хоб бародаро он касе ягон савол чишид хайр набо файзик мада подсказка мекунад ай ютуб ягон саволи муҳим важн шава агар бугум ҷавоб метиҳем шуд хоб мегзарем бародаро да масъалаи розыгришмон чӣ гуна ки шумо медонем бародаро розыгриш рафтеста як бор дига хотиррасон ку ки ака абдусалом розыгриш ами набудагимона чӣ хелияй Так, мо через рандомайзер вибр мекунем 20 одама. Ай 20 одам первый 5 одам бояд ки дар эфир боша якмаш, дуюмаш хулоса эфирдам ки набоша нависондемаш в течение 1 минут тире 1 минут ҷавоб бита агар иштирокчӣ мешава. Агар ки дер кард мо дар ҷош дига одама уже қабул мекунем. Агар ки например мо ам 5 одама то 7-ум 8-ум одама уже ам 20 одама вибр мекунем ам 20 одами вибр кардагимон 5 таи аввалш уже дар алоқа ҳаст, уже дар связ ҳаст ё ки дар эфир ҳаст, мо ам 5 тара мегирем 15 та бехафагӣ. Мисол мо барои чӣ 20 та мегирем? Барои он ки баъзе одамош дар эфир дар онлайн нестанд, ба ҳамин хотир. Яке агар 5 таи аввалам ки биромад 15 таи боқӣ монда мисол хафа намешаванд. Хулоса ба фикрам ки фаҳмо шуд. бале мақсади мо ин ки мо 5 кас бозӣ мекунад 5 каса мегирем мо дар эфири пешина мисол дар рандомайзер 5 кас монем ай 5 кас як кас мебурояд ё ки шид 5 касое ки вообще ҳеҷ каса намеёд одаме ҳастае ки ё ки условияро иҷро кардаги нест дар каналест ё ки вообще дар умда эфир нест барои ҳамин мемонем мо як бора шумораи зиёди одаморо хоб Экрана сар метӣ брат? ҳозир так овоз сода хоб барое ки ман инҷа навушника гирифтам так Так, бачаҳо модератор ки дар алоқа ҳаст ҳозир? Дия биромад ба фикрам. Биё ҳаминҷа дамаҷа. Ҳабашӣ ҳаминҷая баранда ҳаминҷая. Ҳабашӣ братан шумо хай чӣ кунен? Ами бачаҳое ки ӯз номошон мебурад дарода проверка кунен дар онлайн ҳастанд. Метавонед намира кард мисол дар эфир ҳастанд. так
Baranda seti هستی؟ بله گوش که اگه جواز نامه buraya Tayala kanali akay Muhammed kanal yani vip kanala bin ku hasta da mi kanal akay salam kanali hiç bina maf seti bidan şuna bina. ماشي خلاص. Так. خب Так, хай, проекты. так оғозш мекунем бародаро. одаме ки дар эфир хушай барои дар эфир хушидан бояд ки ссилка рӯй мекунед. ссилкаи SM Palang Vip чи дар эфири Palang дарафтестай прямой эфир яъне ки дар Vip каналай бародаро. барои агар дар назар дошта бошем барои бозида агар бозӣ кунед шумо бояд дар ҳар ду каналҳо обуна бошед ки ҳоло ссилкаҳоша подряд рӯй мекунад Салом TG ва канали ман. просто барои эфир обуна шудан ё ки эфирда иштирок кардан и дар VIP канал рафтестай бародаро, дар канали стандарт не. ссилкаша ҳозир файзик мепартия. хоб проект. Так. Админ панел. Розыгрыш. Бача юро удалить накардай кур. Создать. Вақтай веди названия розыгрыша. Хоб 2025. баъд кстати бародаро як чиз дига бести ҳамҷа сразу бугум як чиз дига мешава моментое ки моментое не ина ҳами ҳозир мо ҳамира кардаистем дар ҳамҷа гуфтем ки мо мисол дар рандомайзер 5 каса 20 каса мемонем не ки мо 5 кас интихоб мекунем ана ҳаме 20 одам да ҳамаш дар павишане мерава ки шитоби шумо дар ҳами бозӣ рафтестем мумкин победител мемонад чи мемонад шумо ба фикрам леки шумо ура нигоҳ накунед чунки мо тариқи ин нигоҳ кардастем шумо дар асл ки победител мешава ё ки намешава дар эфир реални мебинед ша ӯ чизое ки дар ботон меояра нигоҳ накунед шумо ура мо подбират кардастем одамои бозингарро. хоб рафтем. Так. Количество победителей. Так, 20 нафар бинависом просто 20 нафар. Правительство итоги сейчас. Да, так, анака 20 одам дар ин ҷози пайдо мешава. мо чӣ кор мекунем? Мо нигоҳ мекунем аз ҳамин 20 одам иштирок мекунанд дар бозии мо ки баъдан метавонанд победител шаванд ё ки не. иштирок мекунанд дар асоси кадом критерияҳо. якум дар ҳамин ҷа бош ҳозир мо шуто битонем бозиро қадр гузаронда. дуюм основноиша ки дар ҳар ду канал обуна бошанд ҳам SM Palang Vip да ҳам Salom TG да. хоб оғоз мекунем аз Сатор Набиев. То брат чиз кин биё лучи аввал бубинем ки ҳами да SM Palang даст. Сатор Набиев не аввал бубинем ки да онлайн аст. касе ки дар ин ҷа мебарояд бародаро ино да ма палубом ҳастанд чунки ҳозира ма дар боти ма рафтеста и кор и подпишко да ма ҳаст. ин ҷа мо дуюм онлайн будан шами ҳозир онлайн ҳаста ё не сами онлайн будагиша нигоҳ кардан дар кора ва дар канали Салом будагиша. Ne stage da on. Dina 10 da budak. Dina 10 da бошад тамом дуюм шабра брат. Сабр чи? Sabram neste peyda. Dani mamem seti neste. Ам болош да буҷиқ брат, болош да буҷиқ нишон мета ку як бор бо бубиниш худо. Яка гуфтем хеле бо кашаш накунем да. ин тари мешава болош да меҷиқи худо мезана. Подписчики недавно несте ёзи. Неважно. Так, неважно. Ты брат аввал определить какие дата ҳастанд нестанд баъд информатсияш набинем. неважно в сети ина мисол неважно в сети дата боша тамом мегирем шаи бозингар мешава. неважно ҳозир як дақиқа. Так, неважно. Нестай дама нестай брат. Неважно нест. Так, инам хебардаро просто обуначии каналит шарт нестае ки мисол як одам мегӯяд ки мисол и бозӣ фалон беҳмадон шарт дора исусе не.
обуна нестай да у канал ина мехоҳад да бозӣ боша тамом и просто барномаро тамошо мекунад всё ягон ҷои вай надорад 3 та 7 3 та 3 7 та 7 3 та 7 чиш закритае ҳама хебинеш да ман нестай дигериша бугу брат, ман тез бинам, барои ки ман хелда намебинам да экран. абдусаттор англиси қатъия ё о дута теқати абдусаттор нестай, абдусаттор бидак неки бутишдаге биромадаге. так бизнесмен да та аст ба фикрам Бизнесмен ман нодида медунам ҳасто. бизнесмен Бизнесмен онлайнам ҳастай, онлайнам ҳаст бизнес. всё так да Хуй як кас кадом. ҳаст я бозингар аст бизнесмен убайдулло убайдулло, так убайдулло ҳастай. да та ҳам Ҳаст, астам ситияй ой на да та ҳам астам ҷадид меша так убайдулло ата ямун мухлис ямун ашади айкун мо ёхи. ду бозингар значит музаффар муродов Музаффар Муродов ҳозир мебинем ша Музаффар Муродов англиси қатъия ё о нидауна неста я бача рост геда масчите не дама ҳам нестай. так музаффар муродов алиев ли Алиев Ли. У Ли нест ба фикрам 3 та эла ё о сегодня да чи нест в сети не нестай, дама нестай брат. lonely так ям закрития чиш наметова не Коя бозигар никша бинам брат. никш И амҷо Дами сетя. дафтати. нидауна Lonely. сурати гирдора я манзарае Тетя ака. Амҷада да эфира. дама аст Не, дама нестай. дау нест Дама нестай. Дальше. хоб lonely сабр хе парчами Сабир, а? Сабир. сабир да парчами фаластин дорад Сабир. Нестай брат. так сабир шорух Шоҳрух. англиси так в сетияй дата нест дама аст Сетя. Нестай, дама нест. так хайриддин Хариддин Ғаниев, а? сегодня недавно Хариддин Ғаниев ҳастай. дата аст неки в сети нест в сети агар биромадӣ биё бозида хуш меша Хариддин Ғаниев ҳаст бол бикуд ман як гол бинависонам ша. ту и давно нестай кун. хай хулоса нависондамш ҷавоб дод мебирояд дигариш. так магомед сурати корол сердечкаи зелёни синий манам хеле ёфтанаш қинай. ку бин агар закрити набошам хеле бибин ки ҳастай дар ман. магомед и чиш закрития подписку шуда намешава Магомед хай биё ки я буру покоямш. нестай. Ямо абла ки рӯз айрӯ шуда. охи чӣ хелу канал раим навистаги бародаро дар ҳами ҷаҳами файзи ка нигоҳ ку файзи кабиров ссылкаро кардестай и закрити канала тавассути ҳамун ссылка пайваст мешин дар канала так магомед будай набудай не хоб дальши окей так магомед нест мо ду бозингар дорем нав моли дута дорем. магомед Гол нарен ягон. халид баъди халид смертай халид. англиси халид нестай ки смерт ба англиси насундаге. то русӣ халид дама аст дата нест смерт ба русӣ нестаги нестай смерт чама. так смерт набоша муҳаммадин шарифов муҳаммадамин. так подписчикош ҳо дата ҳастай неки нидавна ҳо ҳастай нидавна намеодам алоқа бурагар мегирем бозингари сеюма так ҳозир мебинем ку кай алоқада будагияӣ.
همین جد افسیتیه که این محمد امین شریف هم افسیتیه. محمد امین شریفов ина да экран در боварди. چت هسته؟ آه اینا ما خوی کردیم میکروفون شو اگر یا گاو بزنه تمام. خудоро шукр саим کو бозӣ дорад. محمد امین؟ یا بار گاو محمد امین. امین شریف فومای میکروفون شو کردم. بوده همینجا خیلی شید سیم شما میفتیم دیگریش برات. Так. محمد امین шарифа ёфтем. Так, NZ. انزه ان پرابلزه И зорро ай ба фикрам чӣ? Ҳо да ҳардамон ҳаст нидавна анамиам агар боша. انزه دما هسته نکی افیر ده باشه. نه نسته حضور اشتیان دانی من نسته. бародаре ки ном гирифтаистем касе ки нестай агар ки ба то одаморо пурра нагирифтан агар омаден мегирем агар ки мо одаморо гирифтем омаден дига намешавад мисол 5 одама гирифтем سوزای соза чум намеданам ака братоли мефаҳме созаё ки не سوزای نیسته مانده آخرونش کی بود برات؟ чира брат بعد یمی سوزای ها کیه؟ ин нестай да ту نه так баъди созаиҳо хуршед холов روسی خطی نویسندگی؟ русӣ қатӣ хеле кофта мегам бурга мефаҳмонам бародаро одамое ки дар комментария пурсидестанд и чӣ бозие и бозӣ ҳастае ки байни подписчикои vip канал мегзара яъне ки vip канали ма ссилкаш дар ҳамин чӣ мондагия поёни видеода файзи кабиров рӯй кардаистае чӣ бозиай ҳозир на предпоследний бозиш мегзара шумо мебинем мо 5 одамро интихоб мекунем байни 5 одам савол-ҷавоб мекунем ва соҳиби мукофот пулӣ мешаванд ва ҳамин хел якта дига бозиш мондагие ки роҳхат ба хонаи алоҳай охирон бозӣ имконият дорен иштирок кунен агар одаме ки хоҳишманд боша лекин бозӣ байни обуначиҳои vip канал мегзара vip канали бо ҳард одаме ки ин кора ташкил кардагия яъне ки ҳам ман ҳам саломтиҷӣ каналҳои vip-ҳо дар куҷоай ин ҳозир файзи кабиров рӯй кардаистае куд ҳамҷо vip канали саломтиҷӣ vip канали сем шарипов гуфта ана ҳамоай хуб так ё нестам брат так се та дурем мо занова занова то охира рафтем бала ду кас мо дорем в сити سه کس که عبیدالله سه کس. بیزنسمن و خورشید اینه جدا هستند. 10 محمد نفر امین دیگه شریفов. گمراه می‌کنه. хорошо 10 нафари дига 10 нафари дига так ой блин так акула так акула нест это нест хорошо умед руси қатӣ подписчикош виднай дата нест так умед умаров я ҳастаю умеди холӣ ҳама фикрам нест ана ятай дигаш вообще бо просто ҷои номашта смайликай ҳичи дига смайлик ҳам не хеле смайликои через скобка леки подписчикош кушодай яъне маҳкамай намешавад дидаша сегодня 15:27 давай дигариш брат дальше бойка подписчикош закритая дида намешавад кида ҳастай кида нестай мада нестай так файзулло руси қатӣ подписчикош закритая дида наметавонам Файзулло.
похож такого алишкадаги аккаунта номша. Не, Файзулло нест. Файзуллоев аст, Файзулло нест. Файзуллоев боша, Файзулло номша, майли хай. Так, Қобил Орифи, англиси хати. Қобил Орифи. Қобил нест. Топ сетия ҷадавон ифрота. Дигариш кия? Баъди Қобил? баъди Қобил Сорбон. Ба англисия ам Сорбон? О, Нест. нест. Окей. Так, Сорбон нест. Дилшод Ибрагим, руси. Дилшод Адат аст. Ибрагим. Адама ҳастай, неки кай алоқада будае? Сетири будан шуда. 21 короче 1 соат пеш будагие. Озбеку салом. Салом аш бинам чуним ҷавоб медодаш. Дамам да каналам аста, да группам нест, ба фикрам ки желани бозикунӣ надора. Так, Дилшод Ибрагим. Абдураҳмон Мирзоев, англиси қатӣ. Абдураҳмон Мирзоев. Так, подписчикош не. Вале мо сета доштем, а? Закрытие подписчикош шуда намешава. Не, нест. Али Алиев. Анами ба фикрам ҳастай, неки агар вақтш буд нашида бошам. Руси Не, қатӣ нест. дата нест. Прикинь, аи ягон та наёфтем, микарад 20 мезанам, брат. Бу чӣ? О. Бача. Давай, 20 бизанем. ҳамачат номи чира 2025 зам, 2027, 2029 бизанем карад яки павизиёт. 2028 мезанам, хай майлина. мами як моҳи декабр дар бораи ҳами гап задем бародаро я да ютуб будаги чихе шумо нав савол метиҳен ки чӣ бозия. Як моҳи декабр ма ҳами гӯшу майнаи шуморо бурдагим ба ана ҳами эълони ана ҳами розигириш. Як моҳи декабр. Чихе шумо намедонед чӣ бозия? Эйна мага набуда ки эйна магами дромадане ки набудак дар ма ба фикрам. Так 20 бизанаш брат. 20 ки. 20. Так. 5. Дикастига. Айнами 20 касая борга мефаҳмам, дикас ки биромад агар одамое ки бошанд дар бозӣ мо далчи намерем бародаро бифаҳмӣ намера. Мо барои чӣ гирифтаистем қадар ки шитобе ки мо ҳамо одамои дар сет будагиро бигирем. Ариол. Русия, я? Ай, барандаи ҳасте. Ки ҳасте? Баранда дар списка аст. Муваҳид, а? Муваҳид. Дигимаш муваҳид ҳаст дата. Муваҳид не. Просто лайк ира ки ман намедонам чӣ хел фаҳмем. Подписчикоша бинем. Не дата нест. Ям хел бубин. Дата нест. Ман наштай короче. Хулоса дальше. Просто А. Ара ракам хел бубин. То мезани 1000 А мепоям. Закрытие нест. Намешаваш да. Так, хай дигариш бо. баъди А ки гузашти. Так, баъди А Б. Баранда ҳаста ба фикрам дата. Баранда озбе. Озбе неста. ҳаст ме ҳама ҷудост. Ҳама ҷуда. Баранда ҳаста. Короче, чорум бозигар авги баранда. Бе 4 ташид, панҷимаш бестак нависон мада. Ман саломаш нависондагӣ будим, ҷавоб дод. Хайриддин Ғаниев буромадаги буд. Ана оз 1 минут ку бозида иштирок мекунӣ. Тез ҷавоб те. Агар бигӯяд чӣ бозия вай дарак надора намекунем брат, далш мерем. 1 минут иҷрат кунем.
бо ке ҷида так значит хуршед холов музаффар фирӯз тоҷиддин чӯ-то ҳами ҳабашӣ не седаи дуруно вообще мекна тамом мекна 5 кас шид М, всё рафтем бешаи канали ку акай муҳаммад шарипов озия секунд хоб акай муҳаммад шарипов ҳамон рӯзе рафтанат европа то ҳамон рӯзе тамошо дорем ака салом алейкум ҳами хайриддин абинен ҳамҷа исмоил омад абдуллоев саломат бошед брат ва алейкум ассалом ғаниев хайриддин ма ҳуи кадом вайшина короче ҳабашӣ брат нигоҳ кун ҳами чанд касе ки победитель шид микрофоношона ҳуи ку ба ғайри ҳамё дигарошам ахкам кунанд дар кор так баранда ҳуяй убайдулло ҳуяй бо кӣ буд ана бизнесмен бизнесмен чодай бизнесмен ҳуяй так бо кӣ буд муҳаммадамин шарипов ҳуяй не ки гав назадестай ҳамин ҷангӯш карсодиям тамом акан ина хайриддин ғаниев ҳама ҳуяй хайриддин ғаниев ҳами ҷаи тамом дигароша ки ҳабашӣ брат маҳкам шон ки дигарошо ҳамара маҳкам кардагин дигар оғоз мекунем як чи дига муроҷиат дига комментаторҳои ютуб да бародаро хафа нашинод чунин гуна нависонда ки тамошот мекунам ту ҷавобум наметӣ ту братҷон хафа нашарине ки ту ба гӯшу чашму ақли сара дидести ку ма чӣ кор кардестам а ту мара мегӯи шума да комментария аллег нагирифтам это не по-человечески просто брат хоб мерем шарти бозира саволтира бор мефаҳмонӣ брат бале шарти бозӣ 5 нафар кадоме ки хоҳишиш боша бибуроя видео қатӣ кадомеро хоҳишиш набоша метавона ҳамин хел иштирок кунад овоз қатӣ ана шарти бозӣ чӣ хеле мо 5 та савол пешниҳод мекунем ҳар як нафари шумода 5 нафар 5 не ҳар 5 нафаре ки ҳастен аввал савол мешавад мехоҳем 5000 рубл призиша дар як савол агар ки бигем ки мо шумо рози пешниҳод 4000 бахшиша 5 кас 4000 дорем 5 бахшиш 5 кас 4000 дорем бая чи дига ҳози агар ки ҷа видео наброрам мо намедонем ки ҷавоб додестай брат ҷа каша мешавад мехай бубурора видео қатӣ бубурора хича нишон ната ҳами бачаҳо ҳаматон видео нагирем агар одаме боша ки масад на хоҳар руша нишон додам просто ҳам киндаки снашта мона экрана просто мо бояд бинем да хеле наметонем биё братҳо агане ҳуй кине нагане баъд чӣ кинем баъд буфаҳмонамтон видеотона ҳуй кинен касе намехоҳад хича нишон нат ма гуфтам ту эй бача дая бозӣ дига буда каме не дая бозӣ буди ма ба фикрам да эфир буди да эфир вай ай салом алейкум мардум хоб бизнесмен ду нафари дига монд олибой ака абдусаломович ма тара гуфтам эълон ки як бор шарти бозира барое ки ма худам дар хотири мо қасоз намонда буд ту ким ки ҷои дигар оз ма эълон мекунам оз ма ол бубурано хело да ёди худат нест ба фикр хайриддин ғаниев хайриддин ғаниев мебурой брат мебурой бубурой ки набурой ё хайна ма хумо бубурой майтанад бугу хайриддин ғаниев брат ҳами ҷаи худат биромад метавонӣ хай касеро намефурад хича нишон ната бачаҳо нигоҳ кунед 4000 рубл призи ҳами бозия сари ҳар як одам хоб касе ки мехоҳа агар бигӯяд ки ма ҳами 4000 рубла мегирем ҳозир мо як саволаш метавонем дар саволи мо дуруст ҷавоб дод 4000 рублша мегирам мебурояд не ки мо дуюм бозӣ дорем агар ки ҳамиҷа касе ки розӣ боша 5 та савол пешниҳод мешавад касе ки бурд кард ҳами 4000 ҳамара мегирад яъне ки 20000 рубл яъне ки ҳозир ки розие ки ва банк брава яъне полностью ҳамо барои бридани пули калон брава ки розӣ нест мехоҳа ҳами 4000ша бигира бубуроя брава аввал ҳамира буфаҳмем
Неки من روزی نیست مکا. ягапай агар натонist ҷавоб дода вай бой мета сум дар дурун Не, бачаҳо агар мемонад. натонисти ҷавоб дода бой мети полниси бепул мебурой мерай. О, полни Хулоса, бепул мебурай. Иҷам гапай. сухан ба Хайриддин Ғаниев. Далши бозӣ мекунӣ ё ки як саволот битем 4000 мегирӣ? як савол. Муҳаммад братан як саволш бите. Саволот дастай бак. Так, майра коз бехая, майра чи савол тимоз ясикум. Экрана калон Ана бегири. Сейчас, подожди, ясикум бистем бардоро. Бахшиш. Хоб, ина. Безеби кор да ҳами кӯли агар аниқ ҷавоб правильно ҷавоб дода натуна бояд победители дига гуфтан кор. Не. Вай и одам агар ҷавоб мо победитель намекавем. И чӣ мешава натиҷаш намешава фарондор агар правильно ҷавоб надод биромад сум дурунда меғалта. Тамому қатъи ё бозӣ мекунем. Дурунда меғалта. Фаҳмидим. Тамом биё. Хоб. Кино тамошо мекунӣ? Не? овозот пастай брат. Хайриддин овозот пастай. Хайриддин овозот пастай. Лучи ҳам наушникота бигирӣ ба фикри ман хубай. Хай биё я балон мекунем мешнавем так. Дуруни пагрут чикда боши. Агар савол тайёр нестай брат? Не, ма савол бисёр фақат дар ҷа фикр кардам мера чи савол ира бояд якта савол битем охи. О, якта савол 1 минут вақт дорад. Хоб. Тайёрӣ? Хоб, минута заскатка. Секунда мера. 1 минут амон. Озбе, Мамадча. Да. Озбе. Саволи хеле ҳам осон ай. Панда чӣ мехӯрад? Панда чӣ мехӯрад? Панда хирс. Панда чӣ мехӯрад? Асал? Не, 1 минут вақт дорӣ. Маша ва медведа тамошо кардагӣ? баъди мумкин аст ма ҷавоб тим агар надодам. Не, мумкин нест брат. Не, баъди минут бучидан. О, баъди минут бучидан баъд гап мезанем оли. Ман ҷавоб метиҳам. Не, оз бачаҳо фақат савол да Хайриддин дигаро хаб. 39 40 41 42 43 44 15 секунд. Ҳисоб накун брат ки одам хуча гум мекунад. 10 секунд. Чӣ мехӯрад панда? Бача фикр ки. Мультики пандара ёд биёр. Мультики пандара 3 секунд, 2 секунд, 1. Всё. Хуш омадӣ братҷон. Як ҷон ташаккур барои иштирок кардан. Лекин бугу ябора бидона ҷавобша. Бугу. Бамбук мехӯрад. Бача ҳам бародар даст бардошт собит ки буга. Не, ин савол дига барои дигарон неактуал не ёхи брат. Ой, савол айбозӣ мебурад савол. Бамбук ай брат. Хоб, значит ки мо дорем 4 та бозингар, 5 та не 4 та бозингар ва 20000 байни ин бародаро бозӣ мекунад. Яъне ки ҳар кас да 4000 не, уже ҳар кас да 5000 мешавад. Чунки ана ки Хайриддин бародари азизам ту камерата бикаш. Хуш омадӣ брат. Бо ҳамиҷода бошӣ гап. хоб брат. Гап нест. Камерата бикаш. Хоб. Ана ки Убайдулло бародари азизам, ана ки ту гап зан. Далши мо хита як савол битем тамом ё ки далши бозӣ мекунӣ? Далши ма да канса мерам қатшмо. Всё, да канса мерава. Баранда далши мера ё ки чӣ мекунӣ худат? Хай ту условияро медонӣ. Камера не за что гуфтаги савол надорам, ма то охирам мерам. Шид. Муҳаммад Дамин бародар чикор мекунӣ? Далши мера ё ки амиранги кивория савол битем? Далшира преимуществаш агар касе нафаҳмидаги бошад, далшира преимуществаш чия? Метонем 20000 як бора бигирем, да? Ин хеле преимущество дора. Бозӣ мекунем. Бизнесмен ты чи брат? Маям за. Всё, рафтем брат. Ҳама бозӣ мекунад. Всё. Значит ки ҳозир мо чӣ хел мекунем?
мо ҳамин савол дода рафтар мегирем изначально 5 саволай ки шутобе ки як кас бумона аз ҳамада бал зиёд доштагӣ лекин агар ки мо мисол то 5 савол омадем ки бал зиёд доштагӣ набаромад мо 6-ум 7-ум савол рафтар мегирем ҳамхе дига то охира главне ки мо як кас силни охир да бигирем дига слабиё бғалта ҳаму қумбара мегира мерава брат муҳаммад ҳамин бародари пешгината бугу ки ҳам силкора парфсам гира ки пресдесна силкора дымбадым ятапас ҳамин написам парто ятапас я бориша хуб савол чӣ гуна барои чӣ хотир видеотон ҳастай бародари бологира видеош нестай баранда ку баранда видео нестай садқа одамгарӣ кунатра мотра чӣ мефаҳмем ту бояд знак бити мо дар вақти теор ҳастини нигоҳ кунед ман вақти савола метиём касе ки тайёра ҷавоб доданда бояд ки ягон аломат тия мисол даста мевардори ё ки ягон чӣ мекунӣ и хеле не ки мисол ҳама яке гап зана касе ягон чида аломат метия ки тайёрай бале аломат метия тайёрай мепурсем ша аломат доду неправильно ҷавоб дод мо намегем неправильно ё ки чӣ бо дигарро мепурсем охирон да эълон мекунем ки айки дуруст буд хуб беҳтарин дар ҳолати омехта кардани рангҳои сурх ва синӣ чӣ ранг ба вуҷуд меояд дар ҳолати омехта кардани ранги сурхи кабуд чӣ ранг ба вуҷуд меояд аммо буратана бугу засикат кадан бигира ин братана бисёр ҳамин қадар корш осонае ки дар дастша соат ҷавоб тиён бугу фиолетови бо ки мега ман фиолет мегум ака бо ки мега ман ҳечи намегам ним минути дига дорем ягон кас дига ягон вариант дига мега бахлашка мега бахлаҷон дар комментария кун бахлаҷон мега чанта мегам тамом баранда хапиянт трака ово гирстаги даданат хуб савола закрит мекунем хай баранда ту ҳичи намегӯн значит заваца кади ака хуб ҷавоб дурустай фиолетови як бал дода мешавад ба бизнесмен якум ба чам гуфтагӣ буд мегзарем дуюм раунд ҷавоб фиолетови мешавад дар ҳолати омехта кардани ду ранг яъне ки кабуту сурх фиолетови ба вуҷуд меояд хуб манам медонам мумкин ки дар ҷавоби саволи ман лангулӣ бигӯед хай ноки лангулӣ нестай бинидорози дурӯғгӯ хабка бинидорози дурӯғгӯ аз афсонаҳо бугу буратино бугу буратино баранда куҷо шид акои муҳаммад ин саволо опшан ё ба навбат ба ҳар як кас дода мешавад опшан касе ки медонад ҷавоб аст сразу даст мевардора аз ҳамун сар мекунем оғоз пурсиданда ҳамаи фақат мо ҳамхе рафтан мегирем охиронда мо бояд як кас лидер монем ки аз ҳама зиёд ҷавоб метиҳад слабиё мепаранд баранда хулоса варианти ту давай буратино баранда брат чото активни нести барои чӣ буратино чото аҳамият надодест ё хай агар ки ӯ қад сахт желание набошад ба як кас дигара будроре ихтиёр буфортон будрое охи брат озбеки акай ки ту мара баранда бугу ки таим дар ин бозӣ ҳастӣ ё не иштирок кардасти ё не иштирок кардастамо ки ман ягон тии саволо шуморо намедонам охи чӣ бугум фарқ надора брат мега ку ба ния даромадӣ ачи калона тарс без то охирата дуромадагӣ раст бозӣ мекунӣ без тамом ака ман отааму бинидроз абугум дурӯғура мамаҷон тамом бозӣ зачитывается вае ки персонажи афсонавии бинидорози дурӯғгӯи барои чи ман як саволи логически метавонам брат сеюм савола мумкин е баратон бугу саволи сеюм да мегзарем ду бал зачитывается да ки бизнесмен да ду бал бизнесмен дура хуб
ماشین در یک ساعت 150 کیلومتر ساعت میرود. در 3.5 ساعت چند کیلومتر میرود؟ کی یکم میره جوابش میدونه. یک بار دیگه کن. ماشین 150 کیلومتر ساعت بگیم در یک ساعت 150 کیلومتر ساعت میرود. در 3.5 ساعت چند کیلومتر میرود؟ 525. دیگری وارد. من 525 اکا. 525. خیر با فکرم که درستش که برو اومد برات دیگراش پرسیدن شرط است یا نه؟ یعنی که په очередь همه میپرسی با آخرون میگه که یکی به درست، برای که اگر تو یه جا تق بگوی دیگه سمیسل نداره گفتنی باید. مثلا چهار شو دست خبر داشت شما تا گوشم 525 توغرا کسی یکم کی دست سوار داشت، یکم کی دست سوار داشت، یکم کی دست سوار داشت، یکم همو را پرس. بله محمد امین یک بال دیگه محمد امین گرفت. انا کس چهارم سوال میرود. حاضر جدا بیزنسمن دو خال داره، محمد امین یک خال، عبیدالله نداره، برنده هم نداره. انا حاضر اگر که محمد امین یک بال دیگه بگیره قطعی بیزنسمن هر دش بگیم چی میشود؟ برابر میشود. خب انا که چهارم سوال دا میگذاریم. چهارم سوالا میتونی برات خودت بتیش. کدام планета در солнечной системе از همه کلانترینه؟ سوالی زور نکی. با بیشتر تمویت خطیه. کدام پلانتا در солнечной системе کلانترین به حساب میره؟ افتاب. در سیستم افتابی میگم من، این خودی افتاب میگه. ای ما دست نایدیم اگر نه چی نکردیم. نگاه که خیلی دست نداره این موضوع نگذار کنم ولی بگو. یوپیتر. با کی میگم؟ امی یوپیتر اکا. تاک دیم واریانت های دیگر رو کیه؟ چی واریانت های؟ یوپیتر اکا. معلومات ندارم. پایانگی با چی؟ عبیدالله نیست؟ خب بله این یوپیتره. پلانت کلانترین در سیستم آفتاب یوپیتره. یک بال دیگه در بیزنسمن دا میشه. چندم راوند دایم و چهارم دایم نه که پنجمش بیسمیسل نیه уже یک برات. چهارم راوند دایم بیزنسمن چند بال داره؟ 3 تا داره уже. برای لوبو کس مثال محمد امین امروز جواب بده 2 تا میشه که میبره سر اونو بیزنسمن. противникش 2 تا داره. بچه مستحکم بعد برآمده رنگ اساسینو که وانم کات سرت درست کو بچه‌ها میدونی کانال دیگه اویاندو دا همین خیلی کارو اگر بشه یک چیز ما یا سیکرت چشمو رو میگم ایجاده انا بگم که شوستری بدن رول بازی میکنه. пожалуйста تو شوستری باش اینترنت ببین ما پروتفی نیستیم در او بزن اینترنت دا گوگل دا ببینش جوابش گپ زنجیده که همین رول بازی میکنه ده. خلاصه کسی شوستری همون تیز دمه بینش. اینا ما باور دارم که چند سوالش هم اوجه اهمیت دادم. من بیزنسی من روی تلفن دید نه که خیلی اوز پت کرد گفت خیلی خب خیلی هم خیلی بچه‌ها دیگه سمیسل داره نداره فرق نداره. ما باید سوال بتیم بته سوال دیگه تو بته شما گپ نیست. ما گپ در مسئله پلنت ها رفت. ما هم پنجم سوالا بگیم که ای همی چیز میتم. انا دیامتر آفتاب چند کیلومتر کвадрати را تشکیل میده؟ اساسین یوتیوب دا گفت. بیا اکما بگم. بیزنسمن یکم دستش وارداشت. کروچی یک از 100 میشه از 10 میشه 392 میلیون کیلومتر کوادراتی. боли точный ответ кидай. بیا ما بگم. بگو. 1 میل 390,000. 92. نه امیر تری صفر قطعی درست کی میگه؟ بیا واریانت هست. صفر قطع درست بده خو ما گفتم نمیتونم. پریکول دامیه. 1 میل 392,000. نگو ماتماتیک خونده واحد 10 100 1000 10000 100,000 میلیون امیره نمیدونی حساب کو چند بود؟ ایس بیا یگو 10 100 1000 هم خیر رفتم میگی میخوام میشه.
بیا خیلی سه تا بگو اقلا یک اصاب 392 کیلومتر میلیون کیلومتر کوادراتی کروچی یا بار نه، دیگه ای. بیزنسمن یا بار دیگه بگو. یک اصاب 392 میلیون کیلومتر کوادراتی بیا ما بگم خب بگو بارنده. 139 27 ده تانول تمام. تو چی گفتی؟ نمره تو گفتی؟ سریوزی نمیدونم ابشوخی سریوز همیورا پادرات ببیسه جواب بیما 129 چند؟ یک اصاب 139 27 ده تانول. ای تا بخونیش امیر مثال 100 چند هزار یا که 1 میلیون و چند هزار تا خوندهش نمیتونی. من نمیتونم اخی. خیلی کو بیزنسمن یا بار دیگه بگو. 1,390,700. времятон ким кай буд کی чида گفتم гашмора медонед ما گفتم اول همون گفتم ки ака абдусалом گفتگی ки гуфтаги گفتگی برنده را من نوشتم خوندمش تموم. 1 میلیون و 392 هزار. ابا چند را کی نگفتنش. خلاصه زاشیت وایتا. ки гуфтаг ки наздик кардак боли точни ҳам бизнесмен гуфт. боли биёяд точни. дига да пални телия савол дига метам дасткорос бозӣ мекунен. тайёре ҳама? саволи хеле ҳам ҷиддӣ бада хе тайёр шен. 1 2 3 саге ки дар мултики нупагадӣ боздагия чӣ ном дорад? бугу. так چوجا не لنگولی ماما جون یا خامو ایرا ما راگم زدم دا اونجا زاید سگ سنو پاگتی زاید سنو پاگتی ماما جون لنگولی آخه چوجا در بانشون هم سا در متفیلم نوپاگادی سگ نیست به فکرم ҷавоби ту نیست سگ ҷавоби نیست чӣ ном дорад ҷавоби ту логика включай наздики логика камтар гирён кун سگ نام نداره нупагадӣ номи мултикай سگ نام نداره گرگ گرگ волк гирг бале камтар мосхкунанда буд ки бале ки ҷавоб ҳамин ки дар мултики нупагадӣ саг нест номи вай волкай вай гиргай бале бале нупагадӣ саг надорад бале братон медонам ин просто ради прикол буд хоб як каме бо ҷолиб шавад тай бародаро хоб яъне ки дар ин ҷаҳози павиди телимо асосӣ на бизнесмен. дар назари ман ранги ман як вақт чӣ ҳастай ку игра асасин ки бозӣ кардагия дар вақти ҷавониё бозӣ кардаги будем ҳамин болои чӣ мебурад мепара ранги ҳамун шитаги охи дар чӣ курҷо каден гуфтем ку ман тайёр шуда будам хоб значит ки бародар бурид хай чӣ гуфтанӣ доред ту дар бораи ҳама ҳамин ягон сухани буридагӣ дар гап занем хай як мотора заставӣ намекунем ки бачаҳо да ош ку мумкина гап занам хо сухан ахед мақсад гапи сериёзиш ба худо ҳамин группаи вип тошто ки вақте ки дуромадам хай бигем ки мар қариб як муҳмум мешавадам мақсад группа дуромаданда нормали мақсад видеои нормали видеои мақсад ки дар ютуб нест баъд группадам бисёр ҳама мақсад ки бародарои ништиякам дастоиниян ҳамаш қоидавӣ мақсад дига ҳеч гуфтан нест ҳар ду групп мақсад группа якай абдусалома видеош нормали мақсад каналаш видеои аҷоиб айхтонам ака 100% мақсад тавсия метиҳам маршоти братоям ништиякан ака гап нест рамат калом брат ана ки бачаҳое ки мехоҳем дар суперприз иштирок кунем элу чира худат бугу брат хоб нигоҳ кунем бардоро суперприз яъне ки ҳозир мо то ҳамин вақт омадем чи эфиро буд наву бозиҳо дар масъали не бозиҳое ки навоз не бародар бирдагӣ ҳамхели бародар бирдагӣ вори сета бозӣ буди сеюмш набучид ҳозир мо дорем суперприз яъне ки рохат ба хонаи аллоҳ шумо да фарқ надорад ки чанд сум мешавад аз худаш яъне ки ира мо ба кала мегирем рохатша шумо рафтантона ана ҳамун мондагия охирон бозӣ ана ҳамое ва инам рӯзша аниқ мекунем мегем ба рӯзои наздик мегзара рӯзша аниқ мекунем рӯз яъне қачи хеле чӣ гуна ки эфир ҳамин рӯз гуфтум ки мисол эфир мешава ҳамихе эълон мекунем бо ура пешакитар мегум тон ки эфир мешава ҳама
ҳама одамое ки дар вип канал ҳастанд метавонанд ки дар бозӣ иштирок кунанд правила ҳамун правилае ки дар ду канал бошанд агар ва одамое ки аз ютуб айни замон моро тамошо доранд бале бародаро гарчанде ки шумо дар бозиҳои пешинаш набуден шумо метавонед дар супер ҷоиза иштирок кунед шумо фақат гап дар чие ки шумо ин овози мешава ҳолатое ки мо савол додастем бародаро ҷавобҳои дуруста дар комментарияи ютуб менависанд просто бародаро мо бозӣ байни обуначиҳои вип каналҳое яъне ки шумо метавонед дар инҷа мо саволҳои шуморо бигирем ё қад шумо гап занем дар ҳолати ки шумо дар ин канал бошед не ки шумо дар ин канал нестен ҳамин хотир наметавонем ман ҳамира як моҳи охири ҳамин декабр фақат фаҳмондагӣ будам дар ҳамин бора оли ва гӯшоша мекашем акай муҳаммад ҳами процесси гузаштани ҳаму бозии оянда ҷамъбастӣ ягон майда маълум ҳаст ё ки оли ӯро маслиҳат мекунед чӣ хел бигзара не рӯзаш айсоби нами вақти мара медонем ку чӣ хелия нами рӯз яму метавонем ки пагада бигзаронем фақат нами вақти мара ол мебоза ман мегзаронам ку охира ҳози агар бигем ки акай абдусалом бигзарона марҳамат любой вақт бо вақти ӯ осонтаракай созтаракай чемаема ма слишком занидӣ мақсад ака ду каса бошен ду каса хуба ёне ки процесси ҳаму гузаштанаш ҳози аниқ аст чӣ хели ранги намиё эфирои пешина мегзара ҳамин боли камтари хеле боли сложнитарай барои чӣ хотир ки призи вай 20,000 нестай ки асасин вори бибраша вай хай спонсори вай ти ёхи эси чито бародарои на одами гап зестай и шефи ширкати парвоз авиай ҳамин бародар вай мекунам погиза худаш нами хеле қичоқ ба қичоқ вотон мехре абора бо мебини қати селфи ма ҳамҷа як чиз дига табрик халат хати чӣ дия эҳтиёт ки иҷа ҷою гапо нест дядя ҳазиш роварда ки хумо ҳам да ютубем ҳам да телеграм эҳтиёт ки дядя беҳтарин ба худо ман ба худо қасам мегӯм оз бозӣ сар нашидам ҳама донистем ки бизнесмен мебро адаж ҳамҷа гуфта будам ки ҳамин бача мебро ба худо ма пешаки гадат кардагӣ будам ай оне ки як вай чизи хитрӣ дора хит кардагӣ будишад ман хитри ки медонист шустригиш ама дар канал зай мақсад нигоҳ кунам мега ки чизе ки запрет нест истифода бурданаш туғрия мега яъне ки мо ҳамиҷа намондем запрете ки телефон истифода набар мисол ягон каса нагуфтем айра нигоҳ мекунед чимаш ҳам поён кофтестай виднае чи кофтестай охи газит нахондестай ку охи запрет набуд охи медонам ҳамин чиз запрет набуд но просто вақте ки мо бихезем бигем ки бародаро метавонед телефон биковен и дига мешава ҳамамтари мекова но ҳамин чиза мо нагуфтем одам бояд худаш автоматик фикр кунад ки ну запрет намондиян агар рози ҳамиҷа як ҳазанг деса ҳами эфир да будроромуш брат ту чишмот бугум поёнай телефон кофтеси мехези мара мегӯй брат ту запрет намондаӣ всё майра медонистим хака ба он хотир як ҳасабудроро мегӯм хиёл мекунӣ ҷомада танг мешава ки будророш ошиқа бераҳмаш алоқа буромадеса мега будрорен мара вай да ҳамин канал аст ошиқа бераҳмаш да ӯ нависондеса да ӯ не иҷа наметавонӣ ки ошиқа бераҳмаш да и вип канал да эфир иҷа одамое метавонанд ромада ки да вип каналанд мегирем вали бозира полностью ошиқӣ мекунам ошиқа бераҳмаш барои ишқ шуда 200,000 байни мардум одамира информатсиядор да тақсим карданӣ будӣ биги вип канал будро я амра 200,000 да я амра қабулш мекунӣ мо бигирем я рохати дига бутем ягон каси дига да чо кадай брат мегӯм ки 200,000 да я амра қабулш мекунӣ я амра биё ҳо ранге ки як каса подпискаша дуроз карда будӣ ку чанд қай нагуфтӣ ашибка хати 5000 моҳ 5000 моҳ ина 5000 моҳ дабавет мекунам кира ошиқа берамша як бор калкулятор хати бизанед чанд сол мешава 5000 тақсими 12 просто интересно чанд 5000 моҳ 5000 тақсими 12
16. 416 آه. 416 سال ما میبریم در روی کانال نیست. خودش توقع چی بگه این اصلی است و تو میمونم برادر در پوگزه برد. خب برادرها بینه که ما بینیم یوتیوب اگر یگان وپروسی واژن مونده باشه و میکنیم نباشه اگر نه آدم دین دیگه اشتگی کو این آدم اینترویو گیری اومده ما شاوش دیگه خوزی باید ما اینترویو بگیریم. یگان خیلی نمیشه در اومده نمیدونه چیکار کرد همین سلکای روی کردگی را اگر بجقی میشود در اومده برد. اگر تلگرام داشته باشی اگر که سلک نکشه یگان چیه تو تلگرام نداری چون که بوتی تلگرامی برد. بیزنسمن دوام شما برات در لیچکا بنویسون لیچکا دم میگم تا چیکار میکنیم. بله یه بار دیگه ها همه آدمایی که از اول بازی تو همین روزا بردگن یگان تای هموزی سوموشون نگرفتن. یگان کس تو همین سوپر پریزم یگان کس سوموشون نگرفتن. ما همه شما روی خط کرد میکنیم روی خط کرده استیم روزی سوپر پریز هم سوپر پریز هم ای آدمو همه پوگزه اچوت و چوت قدی سوموشون سپرده میشه و کسی که زنچوکای ویدیو رو افتگیان همه دستپیسکای همه افیرو سخرانی تای ویدیوها کامنت ها هم هستای یگان جا گم نمیشه همه میگیره ولی ممکن آدمای باشه که در یک چند بازی دنبادم بردگیان نه اینا باید باشتگی آبشی براد یگان لگاتی بیفتگی بیزنسمن یسی چیز ام بیزنسمن نمیشه بردگی کاروشی بیزنسمن ای ویدیو از نچوکو و ای نه بازی در اون همه بازی ما چانسم بردگی Короче, а я эфире دیگه 2 سوال افتاد بودم. نه مقصد امی سومشا بوده. حاضر بیسته. حاضی بیسته باشی. سوال 4000 بود یه لیستا و سوال. خیلی значит 32 تا. 32 تا؟ 30 تا було, да, значит. 32 تا. Yalla kaçtı دیگر هم افتاد گه. 32 تا میشه از این. تو وقتی کانال در اومدگی بودی وقتی 300 روبلا بوده؟ آه. ما بخدا میدونم که برای چی در اومدم اونجا در اومدم. ما ویدیو تا دایف همش تماشا کنم رکلام رو میموندی که ویدیو خیلی شری سیاست گفته سایه خیلی گفته سایه برای همون مقصد چی کردم در اومدم که بچه بوده خیلی نه که اینا نگاه کن یا 106 ماه یا 106 ماه چی را میگم ای بازی کرد راست شد چی نمیگه خیلی او زم یخ آدم همین را فکر میکنم مثال ای برای فایده خشونه برای سوسه نه سریوس نه برادر همین بازار خیلی موای این اکای سلام داشته گی اونا برادر دیگه دوجا ارگانیزاتور همین کار دیگه این آدم بریدگی را بین هم کانتنت هم یا 106 ماه اپلود بگیم نمیشه ای بهترین برای تو ما هم کار به خاطر چیه به خاطر یک بولیدگی تاب شما یک وقت خوش گذروندن حیات کوتاه های برای تو چی خوش میگذره چی بد میگذره سوکا میگذره خیلی برات ما کم تا کار دارم اگه ما میبرم خب نه بخو 100,000 را میکنه کام محتوای 100,000 او ما هم 100,000 را کو زنگ زیسته چی میگه اکای محمد یه لیشتو ما هم یا 14,000 پروست تا گامی کانال خودت گرفتگیم برد کردگیم اینا بیو بگی میجه خم سلکره میرود تلگرام نمیدوره ابراد نمیویا یوتیوب نمیشه برد ام وقتی سلکره تجقیدی بالای اکران تا بخون چی مینویسه مثال هوز به نگاه کنین این ما در همینجا میکنم میکورا سلکره میجه خم چی گپ میشه باز نگاه کنین سلکره میجه خم خیلی سامسونگو خیلی долго загрузка میشه اجازه کنین так اینادی چی بروماد درونی با درون دیدی حتی میگه که نه просто جقیدی بیست جداتش که میدروه خب برادرو پناه همتون بخدا ما اینترویو برات خطی بگذارونیم بعدی برنامه ویب کانال следующий را 12 مای با فکرم 12 یا монтаж کردن نکرایم را دیرم شب ما میتونیم چخسخ کنیم لبای ما میتونیم چخسخ کردن چی را یوتیوب بکشنم و قطعی برادرو بسیم اوکی اگر جلاینتون باشه ما میبرم و یوتیوب میکشم میمونم میفیره چخسخ کنیشمو خب مردم یوتیوب پناهتون بخدا تنج اومد براویش اومدم مردم یوتیوب پناهتون بخدا
ба наздикӣ супер ҷоизаи супер приз чӣ мешавад? Эфири ҷӯши баъд мегзарад. Не ки ба фикрам қызиқшан ама О. Хоб, ма ютуба мекишам карочи айҷам хума мебурам. Акай Муҳаммад яз ҳаво. Ҳамид чӣ маҷбур кард Англия рафтани шиди? Чӣ хеда